ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои канали Сауду ТВ 01. числа 23 августи соли 2025 сол навори хонаҳои фурӯшӣ мешавад. Баъриш мо ташкилш кардем, бо диққат тамошо кунем бача азиз. WhatsApp барои қабули реклама. рақамҳои маҳай ахираш 9997. ягон хона, замин, мошин, квартира чизе бошад, дар WhatsApp муроҷиат бикунед. дар YouTube, TikTok, Instagram, Somonteji ва дигар сайтҳо хулас ҳаракат карда дар кӯтоҳтарин муддат хона, замин чизе боша фурӯхта метавем иншоалло. Аввалаш худованд, баъд бо тамошобино ки зиёд аст, савдо, харид дар канал зиёд шидест бача азиз. ирӯза навора 10 дона хона, 2 та эълон, 1 то рекламаи ҳаррӯза ҳаста ки худтон медонед. Лайкҳоро монед, дар канал подписатсия кунед. видеоро сар мекунем, хушрӯ карда то охир тамошо кунем бачаҳо. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област кор фаъолият мекунанд ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати грузоперевозки Акаи Нозима тавсиятон метаҳем ки пашти ҳар ҳафта боршон ба Туркистон мерасад. тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. мақсад ба дили пур аз думии канали ютуби Сауду ТВ занг занед. борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада худшон бортона мегиранд, прямои Туркистон баранд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ваҳдат, Регар, Ҳисор, Шаҳри Нав, Восе, Кӯлоб, Фарҳор, Ҳамадонӣ ва дигар ҷои Туркистон хулас боршон мерасад. ҳар ҳафта пашти боршон Туркистон баробар азиз, аз думии канали мо занг занед. беҳтарин ширкат, ширкати боварнок, ширкати Акаи Нозим. марамат, срочно боротона занг дада роҳӣ кунед бародар азиз. мега ки эълон ба ҳама хурду калон. ассалому алайкум дӯстони гиромӣ. мега ки мо да квартира иҷора дар Кӯрай аз Гипразем, Дӯстӣ, Политехникум, Зебошка ҳами ҷоҳо да якхонага квартира аренда мегирем. одамое ки дорен зангм бизанед, мегирем мега. яъне ки мо квартирант мешинем. шахсиятое ки якхонага, якҳуҷрага дорен, хоҳиши аренда додан дорен, дар рақамҳои 9997 WhatsApp-и Акай нависен ки мо хонамона хоҳиши аренда додан дорем. марамат дӯстон, пурсон шен. ин шахсияти дуюм мега ки ассалому алайкум. ман да квартира дар кор то 170 000 сомонира. аки 170 000 надорум, 80% сумша дорум мега. дорем. мондагиша моҳона метонем биспорем. квартира, хонаи заминӣ, замини фурӯшӣ боша ҳам мешавад. хуб, ай Душанбе территорияҳош фақат ки ҷое боша мешавад, фақат дар Душанбе боша. агар ки квартира бошад 40 квадрат боло боша, бо хубаи зиндагӣ карда бишавад. ё ки замин 3 сотих боло. WhatsApp якада занг бизанем бача азиз. мегзарем ба якумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ равон кардан ки дар ноҳияи Данғара, деҳаи Ҷартепа, хӯрамзамини Ҳозираҳай, Пешинаҳай, хулас ҳами хеле. нархи хона 210 000 сум. дорои 6 сотих замин, дорои 3 ҳуҷра плюс баняв ҳоҷатхона дора. обсвет дора. мактаб, беморхонаву бозору масҷидш наздикай. алишам мешава ба Дуланай, ба Мехлапатай ё ки якхонагаи дар Душанбе боша, алиши вариант дорем. ҷои мо мега ҷои ободе бача азиз. места хароши места, беҳтарин ҷоҳай барои зиндагӣ кардан. обсвет, мактаб, масҷид, бозор, хулас ин ҳами хеле гапҳо. гирду атроф забор, хонаҳо ҳами ҳолат. аз думии сомонаи Сауду ТВ 01-ай, Сауду ТВ-ҳай, хулас акада занг занед, бигӯен ки мо аз канали амака занг зесем. лайкҳоро гузорен, дар канал подписатсия кунен. 210 000 чӣ хеле нархш бача наисен. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки бачаҳои азиз, дуҳуҷрага квартира, дуюм этаж, 59 метри квадратӣ. кӯчаи Рӯдакӣ, ноҳияи Фархорда қарор дорад. нарха бинен 149 000 сомонӣ. дуҳуҷрага 59 квадрат метр дар дуюм этаж, кӯчаи Рӯдакӣ, ноҳияи Фархор, 149 000 сомонӣ. нарх навои беҳтарин бача азиз. далши гӯш кунед.
дар ноҳияи Фархор квартираи фурӯшӣ кӯчаи Рӯдакӣ тарафи мактаби Айнӣ пушти яъне ки 777 пеши Пажарни камтар муомила дорад бисёр не. Харидори серьёзни занг занед беҳуда нороҳат накунед. Маълумоти бештар бо WhatsApp 92 92 лайкора монем бача азиз. Мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ имрӯзамон. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ аст ки арзиш 207 000 сомаи. Ҳами Саудо ТВ 01 Саудо ТВ главни ҳардаш як одамай хидаме бача азиз. Ай сабабе ки зиёд будани хонаҳо бисёр авон мекунанд, ба ҳамин хотир бачаҳо канала дута кардема. Ҳар рӯза дар як канал навор кардан наметонем. Як рӯз пас мақсад гузоштем навор кунем, ба ҳамин хотир канала ду қисм кардем. Квартираи фурӯшӣ дуҳуҷрага квартира 7 этаж 49 квадрат метр. ҳукумати Файзобод 277 000 арзиш. Доми тайёр пеши ҳукумат. Проект якхонага духонага карда мешавад. Срочна арзиш 207 000. рақамҳои WhatsApp ахираш 5088. метавонед дӯстон худтон бо муроҷиат кунед дар ҳолати коробка без перегородка. Худатон дӯстон мастиҳат кунед. Лайкора монен, обуна шен, поделится, подписаться, комментария кунед. хона дар ҳамин дом дӯстон қарор дорад. ва дӯстон мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшӣ имрӯзамон. квартираи фурӯшӣ аст ки арзиш 235 000 сомон. анаи квартира дар 4 этаж як ҳуҷрага 37 квадратни метрай 5 микрорайони Душанбе ноҳияи Рӯдакӣ 235 000 арзиш. WhatsApp-шон 39 40 ахири рақамошай аз думи мо дӯстон занг занед. бачако азиз, эй бача азиз, акҳо муҳтарамо бародари азиз, ҳамин навор чӣ дора? Лайк дора ва поделится ва подписаться дора, комментария дора. мо фақат коммент ждад мекунем. Коммент ки мардум аз куҷо хоҳиши хонахарӣ дора, мо ай ҳамуҷа навор кунем. шумо дар мисол хонаи Душанбе дар Поша мо киҷо мақсад ай восе навор кунем. ёки ҳаст нафаре ки аз восе хонахаре мо аз куҷо чихел мо аз Хуҷанд навор кунем. Фақат аз рӯи мнени тамошобино навор мекунем. хоҳишмандем комментора монем. мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ имрӯзамон. арзиши квартира 195 000 дар ҳамин дом қарор дорад. дуҳуҷрага квартира дар 8 этаж 48 квадрат метр. коробка перегородка хишти пухта. хоб 4 микрорайони шаҳри Турсунзода Регари Пешина. хоб занг занен. духонагаи 48 квадрат, духонаи озод, нормальни хона барои зиндагӣ кардан. аз думи канали мо дӯстон муроҷиат бикунед. хонаҳое ки мисол ремонтош фасони зурай бачаҳо нархошон қимматтаракай. ай сабаби чӣ мо бисёр хонаҳоро коробка мемонем. хонаҳое ки мисол без ремонт навор мекунем арзонтарай. чунки бачаҳои мо хушубаҳолшон бисёруш устоҳай. мастерои беҳтаринан. худшон чикор мекунанд? вақти хунукӣ меянд, ремонт мекунанд, зиндагиро сар мекунанд. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Фархор арзиш 245 000 сомон. адрес кӯчаи Умари Хайём, ноҳияи Фархор, райони Фархор, кӯчаи Умари Хайём. се ҳуҷрага 4 сотиха ҳав дар пушти хона. дидасен? хоб дарвозаи хайтек, краскаи хона, пушти хона фасон кардагӣ, дохили хона гулзадагӣ, абои ҳамин ҳолат, потолок ва стяжкав долон. хоб арзиш 245 000 боз камбеш савдо мешавад. маҳаллаи Обод, раҳ стяжка. яъне ки мардум пештар, яъне ки якчанд солҳое ки зиндагӣ кардестанд. качайка дар пушти хона дар таги дарахт. занг бизанем бачаҳо, маслиҳат кунед. маъқул боша аз думи мо метавонен муроҷиат бикунед. видео чихеле бачаҳо бетариф навор чихел шид. хонаҳо арзонай қиматай фикротона нест. ҳафтумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. 130 000 сум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ки дорои 3 ҳуҷра, масоҳати 6 сотих, хишти хом хати бардоштагӣ, ҳамин ҳолат кардагӣ, ай чорниҳо ҳаст, потолок кард, хоб криша кардагӣ, тиреза мечаспонен, дар мечаспонен. адрес Савхози Назар, шаҳри Кӯлоб,
телефон барои маълумот рақамҳои ватсапшон 40 ахираш муроҷиат карда метонен. Совхози Назаркулоб Куляб 130,000 сеҳуҷрага 6 сотиха. И хеле нархҳоам мақсад камтарака 130,000 140,000 50,000. ҳозир нархҳои ҳами средни 170-80 боло аёхӣ. мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ имрӯзамон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира масоҳати 44 квадрат дар Рудакӣ, Ленинский район, шаҳри Душанбе. хуб чӣ хел бигем ака? посёлка 3 километр мега аз Душанбе дуртар. нарх 277,000 сомона роҳ то хонара ҳастай. яъне дуҳуҷрагаи 44 квадрата ремонтош бад нест, хушвак кардагӣ арзиш бошад 277,000 сомонӣ. маълумоти бештарша худотон занг зада дӯстон дастрас кунед. қисмати ҳоҷатхона. мегзарем ба нуҳумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаҳотона дӯстон, хонаҳотона ҳамин видео кунен, адресоро прарӯй кунен. арзанда ба нарх боша ӯ мерава бачо, бе ягон монеа ва и савдо мешавад иншоалло. ҳамин қаки нархи наворая фикр карда хушумонен ки ямо хонаҳотон савдо шавад. аз Савдо ТВ как додар эълон кардане бача азиз. ин тараб вобастаи тақдирай иншоаллои худованд. 4 ҳуҷрага 5 сотиха ноҳияи Ёвон дар Кулобод қарор доштааст. арзиш 260,000 сомон. 4 ҳуҷрага 2 калидор дорад. ремонту ҳамин ҳолат кардагӣ. ҳай дидесен мардуми маҳалла зиндагӣ кардестиян ин ҳамин ҳолат кардагӣ. занг занен бо ватсап шунда ахириш 69 59 якчи немчи саволотона пешкаш бикунем ача азиз. мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи даҳуми мо 27 метри квадратиай, як ҳуҷрагаҳай 3 этажа қарор дорад. дар Маяковский, шаҳри Душанбе. арзиш 317,000 сум нарх будааст. ин ҳами дохили хона ҳамин ҳолатай. хуб 317 та як ҳуҷрага 3 этаж, доми 4 этажа, 27 квадрат, техпаспорт дора, отопление дора. Маяковский обшжид мега чӣ меган ба фимам хеле калидор дора. маълумоти бештарша занг зада бигирен. дӯстон азиз, ирӯза навори мо анҷом ёфт. хотимаёбии навор мега ку. навор тамом шид, чизе буд рӯӣ кардем, хоҳиш кардем, мондем, ҳамаша ёфтем, чизе буд мондем. ана далшибо фикротона ҷад мекунем, хонаҳотон рӯӣ кунем, адресора нависонем, нархҳои монем ки арзанда боша. иншоалло мо вақти навор кардем савдо мешавад, чунки наворои моро фақат одамои харидорию серӯзӣ тамошо мекунанд.